ассалому алайкум бародарои ҷон, хуш омадем ба канали мо. Созен хубен, саломатон хубай? Ва гуфтанем бародарои ҷон ки дар канали мо подписатся кунен ва видеоро поделитса кунен, лайка биҷиқем бародарои ҷон. моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак боша. Ва курси имрӯзаи мо бародарои азиз имрӯз 12 апрел соат 7:28 ба вақти Москва ва курси имрӯзаи мо боша бародарои ҷон 1000 рубли мо 150 сомон, доллар қатъи 11 доллар 98 центай, евро 11 евро ва туркӣ бошад 175 лира, узбекӣ курси узбекӣ 135807 сумми узбекӣ. бародарои ҷон, каме пеш ман видео скрин кардам, аз Сбербанки худам даромадам дидам. картаи Душанбе Сити хати 1000 рубл бародарои ҷон 149 сомону 60 дирҳамай. бовар кунен, агар ина соати 7:24 скрин кардагиам ва ба номерои хона сум партофтанда нигоҳ кардам, курси 158 сомон аст, 7:25 соат. боқӣ сарбаланду обод бошен бародарои азиз. И карочи дар номерои хона сум 1000 сумми русӣ зардам, курсам нишон дод 158 сомон. кадомеда маъқулай видео ва лайка меҷиқа ва оиди кадом курс мехоҳа бифаҳма бародарои ҷон дар комментария бинависем.